бозиҳои ҷаҳонии футбол ба анҷом расида бошанд ҳам, то ҳанӯз эҳсосоти ин чемпионати хело ҳам аҷиб дар қалби мухлисони футбол дур нарафтааст. имрӯз дар барнома мо ба чанд факту арқом назар мекунем, ки маҳз ба чемпионати ҷаҳон дар Бразил мансубанд ва шунидану донистани шумо аз манфиат холӣ нахоҳад буд. ҳунарнамоии олии футболбозони дастаи мунтахаби Ҳолланд астрофизикҳои ин кишварро ба ҳаяҷон овард ва онҳо ваъда карданд, ки дар сурати соҳиби ҷоми ҷаҳон ва мураббии онҳо Луи ван Галро бепул ба Кайҳон хоҳанд фиристод. Голи ниҳоят зебои Ван Перси роҳбарияти ширкати туристиро ба ин фикр такон додааст. Дар давоми 24 соли охир дар ҳайати дастаи мунтахаби Испания ба қадри ҳол як нафар бозингари дастаи Севилия иштирок кардааст ва Испания тақрибан дар ҳамаи бозиҳо ба комёбӣ муваффақ гардидааст. Аммо дар мундиали имсола ин қонуни нонавишта вайрон карда шуд ва сармураббии испаниҳо Висенте Боске аз тими Севилия ягон нафар бозингарро ба ҳайати дастаи мунтахаби Испания шомил накард ва дастаи Испания аз бозиҳои гурӯҳи боло нарафта ба хона баргашт. Ин тасодуф аст ва ё ҳақиқати шаиб ба касе рӯшан нест. Рӯзномаи Зе телеграфи Англия рейтинги 32 дастаи иштирокчии чемпионати ҷаҳонро ба таври хос муайян кард. Аввалан ҷолибияти бозӣ, маҳорати фардии бозингарон ва мухлисон ба назар гирифта шуд. Дар натиҷа дастаи Колумбия бо касби 24 имтиёз аз 25 холи муқарраршуда соҳиби ҷойи аввал шуд. Дастаи мунтахаби Русия дар ин нишондод дар зинаи аз ҳама охир қарор гирифт. Довари ӯзбекистони Равшан Ирматови 36 сола рекорди нави чемпионатҳои ҷаҳонро дар доварӣ кардан гузошт. Ӯ бозии чорякниҳоӣ байни дастаҳои Коста-Рика ва Ҳолландро ҳакамӣ карда шумораи иштирокашро дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон ба 9 адад расонд. Аз рӯи хабари расонаҳо ин довари ӯзбактабор бо Бьёрн Кейперси ҳолландӣ аз беҳтарин доварони чемпионати ҷаҳон дар Бразилия шинохта шуданд ва ҳарду имтиёзи якхелаи 7/10 балиро соҳиб шуданд. Бело Аризона дар таърихи бозиҳои футбол ҳамчун масдар макони ихтирои кафк ё худ спрей барои бозии футбол дониста хоҳад шуд. Кафк ба ҷои ранг ва муайян кардани макони тӯб ба ҷои иси девори сунъӣ дар бозии футбол аз ҷониби доварон дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар Бразилия аз дастовардҳои навин дар футбол маънӣ дод мешавад. ҳоло дар ин бора навори навбатии мо ҳикоят мекунад. шаҳри Бело Аризонаи Бразилия макони ихтирои кафк барои бозии футбол дониста хоҳад шуд. дар рӯи он 9 метру 15 сантиметр навишта шудааст ва он маънои масофаи байни тӯб ва девори сунъиро ба худ гирифтааст. албатта шояд мухлисон гумон кунанд, ки ин як чизи бемаъност, вале дар асл барои бозии футбол он хеле мусоидат кардааст. чунин кафк дар гузаронидани бозиҳо барои ҷоми Либертадор доранд, ки ин як нав мазоқ кардани футбол аст ва ё касе аз он тиҷорат мекунад ва ҷиддӣ намепиндоштанд. аммо баргузор шудани бозиҳо дар ин сарзамин имкон фароҳам овард, ки аз ин кафк истифода баранд ва онро санҷанд. тавре бозиҳо аз истифодаи кафк нишон дод, он хеле хуб муфид буда дар тартиби истифода ҳамтор надорад. бозингарон дигар он хатро убур намекарданд ва макони истодани тӯб бар аъло рӯшан буд ва онро дигар пеш партофтан имкон надошт. идеяи истифодаи кафк ҳанӯз соли 2000 ба вуҷуд омада буд. онро дар бозиҳо танҳо дар Бело Аризонти истифода мебурданд ва ниҳоят баъди 14 сол бори аввал чемпионати ҷаҳон ҳам бо ин ихтирои нав рӯй овард. барои ҳар бозӣ ба доварон 5 баллони кафк дода мешавад ва яктои он барои як бозӣ кофӣ аст. нархаш ба $5 баробар буда. муаллифи ин ихтироот Ҳайне Алемания аз Бело Аризонти мебошад ва то ҳол барои ин эҷодааш маблағе ба даст наовардааст. ҳамин мард барои аз баъзе ҳилаву найрангҳо озод кардани футбол ба хат кашидани гирди тӯб ва хати дифоъ даст задааст. аллакай кафки ихтироъ кардаи ӯ дар 18 000 бозӣ истифода шудааст. аҷибон аст, ки баъди истифодаи ин кафк муҳлати иҷрои зарбаҳои ҷаримавӣ аз 40 сония ба 20 сония расиданд ва шумораи голҳо бештар гардида шумораи кортҳои зард ҳам кам шуданд. маводи истифодашаванда ба кафки риштарӯшӣ наздик аст. рӯзе мерасаду дар бозиҳои Лигаи миллии футболи Тоҷикистон ҳам истифодаи ин кафки моъҷизанок ба роҳ монда мешавад.